гулистон яке аз шаҳрҳои пешрафтаи саноатӣ ва сайёҳии вилояти суғд буда давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар доираи татбиқи стратегияву барномаҳои давлатӣ ва таваҷҷӯҳу дастгириҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушд ёфта бо ин васила сатҳи некуаҳволии мардум таъмин ва ба марҳилаи сифатан нави рушд ворид гардид. шаҳри гулистон дар соҳили баҳри тоҷик ҷойгир буда шумораи аҳолияш 50200 нафарро ташкил медиҳад. шаҳр дорои 6 ҷамоати шаҳрак мебошад. сафарҳои ҳамешагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин шаҳри саноатию сайёҳӣ ба сокинон пайки шодмонӣ оварда ба вусъати тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ замина мегузорад. натиҷа ҳамин аст ки дар 5 соли охир коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, маконҳои истироҳатию фароғатӣ, хизматрасонӣ, иншооти соҳаи маориф ва илм, тандурустӣ ва варзишӣ бунёд гардида ҳамзамон инфрасохтори шаҳр таъмиру навсозӣ карда шуд. соли 2018 53, соли 2019 73, соли 2020 41 ва соли 2021 54 иншоот таъмиру навсозӣ ва сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар 5 соли охир аз 69 километр роҳҳои ҳудуди шаҳр 46 километраш мутобиқ ба талаботи замон гардонида шуда корҳо дар ин самт ҷараён дорад. дар доираи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохтмон ва навсозии 74 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯз 17 тои он пас аз бунёд мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. саноат яке аз бахшҳои калидии таъмини рушди иқтисодиёт дар шаҳри гулистон буда солҳои охир шумораи корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ дар ин шаҳр бештар гардида дар онҳо истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазиру ба содирот нигаронидашуда ба роҳ монда шудааст. ҷиҳати таъмини рушди мунтазами соҳаи саноат корхонаҳои саноатии шаҳри гулистон дар 5 сол фаъолияти густурдаро ба роҳ монда ҳаҷми қиёсии корхонаҳои саноатии шаҳр дар ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии вилоят 22.7%-ро ташкил намуд. дар ин муддат корхонаҳои саноатии шаҳр аз 13 ба 34 то расида, номгӯи маҳсулоти истеҳсолӣ низ аз 13 ба 87 номгӯӣ расонида шуд ки фаъолияташон дар самти истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазиру ба содирот нигаронидашуда равона гардидааст. вусъат ёфтани фаъолияти корхонаҳои саноатии шаҳри гулистонро метавон бо он нишондод қайд намуд ки ин корхонаҳо бо 16 кишвари ҷаҳон ҳамкориҳои судмандро ба роҳ мондаанд. фаъолгардонии корхонаҳои муосири саноатӣ, рушди фаъолияти соҳаҳои сохтмону савдо заминаи устувор дар ғанӣ гардонидани буҷети шаҳр ва баланд гардидани сатҳи некуаҳволӣ арзёбӣ гардид. рушди иқтисодии шаҳри гулистон дар ин давра ва фароҳамсозии имкони созгор баҳри татбиқи лоиҳаҳои гуногун ҷиҳати афзалият бахшидан ба бахши хусусӣ ва дастгирии соҳибкорону сармоягузорон дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъмин гардид. дар давоми 7 моҳи соли 2022 ба қисми даромади буҷети давлатӣ 155 миллион сомонӣ маблағ ворид гардид ки нисбати ҳамин даври соли гузашта 108.9% нақши пешбинӣ шуда мебошад. нақши даромади буҷети шаҳр 35.7 миллион сомонӣ буда 13.7% иҷро гардид ки аз нақша 4.9 миллион сомонӣ зиёд мебошад. инчунин корхонаҳои саноатии шаҳри гулистон дар давраи ҳисоботӣ ба маблағи 2 миллиарду 860 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта бо нархҳои муқоисавӣ 104.6%-ро дар бар мегирад ки аз нақша 112.1 миллион сомонӣ маблағ ҳаҷми истеҳсолии маҳсулот зиёд карда шудааст. таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҳукумати мамлакат ва фароҳамсозии имконоти мусоид барои соҳибкорон ва коркарди бештари ашёи хоми ватанӣ дар шаҳри гулистон ба он овардааст ки шумораи корхонаҳои саноатӣ сол аз сол бештар ва ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба содирот нигаронидашуда афзоиш дода шавад. корхонаи воҳиди экспедитсияи комплексии қайроқим ки воқеъ дар шаҳраки Сирдарё мебошад, тибқи нақшаи объектии тасдиқ кардашудаи саридораи геология назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба иҷрои корҳои геологӣ аз тарафи маблағҳои бюҷетӣ ва ҳам шартномавии корҳои геологиро ба итмом расонда истодааст. моён имсол
аз тарафи буҷаи давлат ба маблағи 2 миллиону 510 ҳазор сомонӣ маблағ ҷудо карда шудааст ки дар 7 моҳи сипари гашта аз тарафи кормандони экспедитсия ба маблағи 1 миллиону 209 ҳазору 608 сомон корҳои иктишофӣ геологӣ, омӯзиши геологӣ, гидрогеологӣ ва муҳандисӣ геологӣ ба анҷом расонида шуд. маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаҳои шаҳри Гулистон дар бозорҳои дохилию хориҷӣ талабгорони зиёд дорад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ таи солҳои охир дар шаҳри Гулистон баробари истифодаи пурраи иқтидорҳои мавҷуда ва ҷорӣ намудани технологияи муосир дар истеҳсолот рӯ ба афзоиш оварда, дар давоми 7 моҳи соли равон ба маблағи 2 миллиарду 813 миллион сомонии маҳсулот истеҳсол намуданд ки ин нисбати ҳамин давраи соли гузашта бо нархҳои муқоисавӣ 104,6%-ро ташкил дода, ин нишондиҳанда ба маблағи 125,1 миллион сомонӣ зиёд мебошад. соли ҷорӣ сохтмони 6 корхонаи саноатӣ ба нақша гирифта шуда, корҳои сохтмонӣ бо маром ҷараён доранд ки ин омил баробари суръат бахшидан ба тавлиди маҳсулоти ватанӣ дар таъсиси ҷойҳои нави корӣ низ мусоидати фаъол хоҳад кард. дар 7 моҳи соли ҷорӣ дар соҳаи саноати шаҳр 38 ҷойи корӣ таъсис дода шуд. дар ин давра маблағи маҳсулоти содиротии корхонаҳои саноатӣ 161 миллион долларро ташкил дода, маблағи маҳсулоти воридотӣ ба 30,4 миллион доллар баробар шуда, фарқияти содирот аз воридот 5,3 маротиба зиёд шудааст. дар маҷмӯъ гардиши савдои хориҷӣ 191,4 миллион долларро ташкил дод. дар давоми моҳҳои январ-июли соли 2022 ба иқтисодиёти шаҳри Гулистон 125,3 миллион сомонӣ сармоягузориҳо ҷалб гардиданд ки аз он 53,9 миллион сомонӣ сармоягузориҳои мустақими хориҷӣ ва 71,3 миллион сомонӣ сармоягузории дохилиро ташкил медиҳад. корхонаи қонунҳои қайрақум яке аз корхонаҳои калонтарини ҷумҳурӣ оид ба истеҳсоли қолинҳо буда фаъолияти худро баҳри таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо қолинҳои ватанӣ фаъолияти худро ба роҳ мондааст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои пеш бурдани фаъолияти соҳибкорӣ алахусус соҳибкорӣ истеҳсолии ҳамаи шароитҳо аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам оварда шудааст. ин аст ки саноаткунонӣ бо сурати кишвар ҳадафи 4-уми миллӣ эълон гардида, инчунин солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон гардид. инчунин дар ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи рушди қолинбофӣ барои солҳои 2021-2025 амалӣ карда шуда истодааст. ин ҳама ин барои мо шароит фароҳам овардааст ки аз соли 2013 инҷониб парки технологӣ пурра нав карда шуда қолинҳои мо ҷавобгӯи стандартҳои ҷаҳонӣ мебошад. амалӣ намудани ҳамаи ин корҳо ба мо шароит дод ки соли 2021 2 миллиону 554 ҳазор метри мураббаъ қолинҳои хушсифати ватанӣ истеҳсол намудем ки ин нисбати соли 2020 30% зиёд мебошад. мо бо ширкати австриягӣ шартнома ба имзо расондем оиди дастрас ва насб намудани дастгоҳи нави қолинҳои тафтингӣ мебошад. ҳоло дар ин раванд корҳои сохтмонӣ ва насби дастгоҳу таҷҳизотҳо оғоз гардидааст ва мо мақсад гузоштем ки дар 3 моҳи аввали соли 2023 истеҳсоли ин намуди қолинҳоро ба роҳ монем. дар шаҳр 12563 ҷойи кории доимӣ буда, шаҳрвандони машғуликор 11226 нафар мебошад. шумораи умумии соҳибкорони хурду миёна 1026 нафарро ташкил медиҳад. аз кишвари аграрӣ саноатӣ ба кишвари саноатӣ аграрӣ табдил додани Тоҷикистон аз ҳадафҳои аслии ҳукумати мамлакат маҳсуб ёфта, барои ноил гардидан ба ин ҳадаф дар шаҳри Гулистон бо ҷалби сармояи мустақим ва саҳми соҳибкорони ватанӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ гардонида шудааст. дар ин даврон баҳри бо нерӯи барқи аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин намудани сокинони ноҳия низ нақшаҳои мукаммал рӯи кор омада, имрӯзҳо татбиқи лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии Қайроқум бо маром
идома дорад. баъди татбиқи пурраи лоиҳа ки то соли 2023 муайян шуда, фарогири таҷдиди таҷҳизоти асосию ёрирасони нерӯгоҳ, дастгоҳи тақсимкунандаи 110 киловолтаи нерӯгоҳ ва таъмиру барқарорсозии иншооти гидротехникии он мебошад. иқтидори лоиҳавии ҳар як агрегати нерӯгоҳ аз 21 мегаватт то наздики 30 ва дар маҷмӯъ тавоноии нерӯгоҳ аз 126 мегаватт то ба 176 мегаватт расонида мешавад. дар шаҳр ба рушди соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳи хоса равона гардида, имрӯзҳо имконияти қабул намудани 2214 истироҳаткунанда ва табобатгиранда дар осоишгоҳҳо ва меҳмонхонаҳо мавҷуд аст. Я, Филатов Николай Михайлович, приехал с России, город Санкт-Петербург, в гости. Нас знакомые устроили в этот санаторий. Санаторий здесь очень хорошо. Завтрак, обед, ужин. Вкусно. Каждый день новая пища. Персонал доброжелательный. Врачи, медсестры делают процедуры очень хорошо и качественно. соли ҷорӣ 1226 сайёҳи хориҷӣ ва 13460 истироҳаткунандагони дохилӣ ба осоишгоҳу меҳмонхонаҳои шаҳр ташриф оварданд. ҳаҷми маблағи воридшуда дар 6 моҳаи соли ҷорӣ аз ҳисоби хизматрасониҳои сайёҳӣ ва табобатӣ 17,2 миллион сомониро ташкил намуд. Филатова Августина Федоровна приехала с России, из Санкт-Петербурга, приехала к своим знакомым. Мне порекомендовали этот отель, пансионат. Здесь очень дружный коллектив, обслуживание на высшем уровне, завтраки, обеды, ужины, постоянно разное питание. По рекомендации врача проходим медицинские процедуры. дар ҳудуди шаҳри гулистон 6 меҳмонхона, 5 осоишгоҳу маркази солимгардонӣ ва 14 ёдгории тарихию фарҳангӣ мавҷуд мебошад. бо мақсади рушди ин соҳа инфраструктури муосир бунёд гардида, сифати хизматрасонӣ дар сатҳи байналмилалӣ ба роҳ монда мешавад. шукронаи даврони истиқлолият мекунам. шукронаи тинҷи оромӣ мекунам, ки барои мо маорифчиён чунин шароитҳои ниҳоят зеборо барои мо муҳайё карданд. мо фахр аз он мекунем, ки пешвои миллат дорем, асосгузори сулҳи ваҳдат дорем ва дар давлати тинҷу орому осоишта зиндагӣ мекунем. дар заминаи сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Гулистон ин соҳаи калидӣ низ рушд намуда, имрӯз насли наврас дар муассисаҳои наву замонавӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. дар давоми 5 соли охир афзоиши пайвастаи маблағгузории соҳаи маориф ба раванди сохтмони мактабҳои муосир, таъмиру тармим ва мустаҳкамсозии заминаи моддию техникии муассисаҳои таълимӣ дар ин шаҳри саноатии кишвар такони тоза бахшидааст. дар шаҳр 15 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 10 муассисаи таълимии томактабӣ фаъолият менамояд. дар муассисаҳои таълимии шаҳр 617 нафар омӯзгори ҷавон ва соҳибтаҷриба баҳри ба таълиму тарбия фаро гирифтани 9684 нафар насли ояндасози ватан машғули коранд. баҳри фаро гирифтани кӯдакон ба омӯзиш дар муассисаҳои томактабии шаҳр 72 мураббӣ ҷалб гардидааст. муассисаи таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи маориф буда аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳаматарафа дастгирӣ карда мешавад. мо кормандони соҳаи маориф баҳри иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар амал иҷро намудани барномаҳои давлатӣ барои баланд бардоштани савияи дониши мураббиён кӯшиш менамоем. мо талош менамоем, ки кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ, хештаншиносӣ тарбия кунем. дар ин давра муассисаҳои таълимии шаҳр бо синфхонаҳои таълимии замонавӣ аз ҷумла кабинетҳои фанӣ, лаборатория, технологияи информатсионӣ ва дигар шароити муосири илмуомӯзӣ таъмин гардида, омӯзгорон баробари равона намудани таваҷҷӯҳи зиёд ба омӯзиши фанҳои дақиқ ва забономӯзии насли ояндасози кишвар дар ин росто дар мавсими таътил ташкили курсҳои омӯзиширо ба роҳ мондаанд. барои фарогирии зиёда аз 400 нафар хонандагон дар давраи таътили тобистона имрӯзҳо маркази таҳсилоти иловагӣ фаъолияти бозсамар дорад, ки дар маҳфилҳои маркази таҳсилоти иловагии шаҳри Гулистон
خوانندگان با محفل‌های زبان آموزی، زبان انگلیسی و روسی، محفل فروغ صبح دانایی، علم فروغ معرفت، هنرهای مردمی بافندگی از قبیل بافندگی، دوزندگی، سوزن دوزی و روبوتکنیکی، کامپیوتری آموزش رایگان گرفته شده. محض زحمت‌های شبانه‌روزی اهل معارف است که همسوله خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر در آزمون و المپیادهای سطح جمهوریوی و بین‌المللی فعالانه اشتراک و سزاوار جای‌های نمایان می‌گردند. در شهر گلستان بهر استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی ساختمان و نوسازی 6 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی و 5 مؤسسه تا مکتبی به نقشه گرفته شده است که این روند در باز هم بهتر گردیدن سطح و صفت تعلیم و تربیت نسل نورس تکانی تازه خواهد بخشید. در دور شهری آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است 402 نفر داوطلب از جمله 374 نفر خواننده مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی، 3 نفر دانشجوی مؤسسه های تحصیلات میانه و عالی کسبی، 25 نفر کلانسال و نمایندگان کسب و کار گوناگون اشتراک نمودند و در نتیجه 53 نفر غالبان به دور ولایتی رخصت گرفتند. در آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت 196 نفر داوطلب اشتراک نموده 36 نفر غالب آمده به دور ولایتی آزمون مذکور رخصت گرفتند. در دور جمهوریوی المپیاد فنی خوانندگان 19 نفر تعلیم گیرندگان مؤسسه های تعلیمی شهر اشتراک نموده صاحب یک جای دوم، 3 جای سوم و 2 جای افتخاری گردیدند. سپاس به پایان خویش را به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانم که برای بلند برداشتن دانش، تفکر، حس ملی و برای وسیع گردانیدن جهانبینی ما جوانان یک قطار آزمون‌ها را راه اندازی نمودند. ما جوانان را می‌سزد که از این امکانیت‌های فراهم آورده پیشوای معظم ملت ثمرناک استفاده نماییم. من از این امکانیت ها استفاده نموده سال گذشته در آزمون گیرنده استیپندی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اشتراک نمودم و غالب این آزمون گردیدم. سال جاری باشد در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. از نمینت خواندن و زیاد کردن آثار ادیبان کلاسیک فارس و تاجیک اشتراک نموده ایستادم. سال گذشته نیز اشتراک نموده در دور جمهوریوی آزمون مذکور صاحب مقام افتخاری گردیدم. امسال باشد آمادگی جدی دیده ایستادم. تعداد جوانان در حدود شهر 17,000 نفر را تشکیل می‌دهد که آن 34% اهالی را در بر می‌گیرد. رفت استفاده نیروی جوانان، تربیه و انتخاب و جابجاگذاری کادرهای خدمت دولتی از حساب جوانان و دختران و بانوان لیاقتمند در مرکز دقت قرار دارد. در مجلس وکیلان خلق شهر 6 نفر جوان و 9 نفر بانوان لیاقتمند نمایندگی می‌کنند. ما زنان از آن خوشنودیم و سپاسگزاریم به پیشوای معظم ملت که برای بلند برداشتن مقام زن در جامعه سندی مهم سال 1999 قبول کردند و این به تمام زنان تاجیکستان امکانیت فراهم آورد که قوه متانت خود، دانش و ملکه خود را برای پیشرفت تاجیکستان، برای سازندگی و آبادانی آن صرف نمایند و همیشه پیروی جناب عالی باشند، سیاست‌های خردمندانه آن کسان را دستگیری نمایند و برای پیشرفت جامعه، برای تربیت نسل نورس، برای تربیت نسل جوان حصه خود را گذاشته باشد. همزمان در سطح کادرهای راهبری کننده 35 نفر دختران و بانوان فرا گرفته شدند. از حساب جوانان در وظیفه‌های راهبری کننده 41 نفر کار و فعالیت می‌نمایند. در وظیفه‌های خدمت دولتی 32 نفر جوان فعالیت دارد که 40% را از تعداد عمومی تشکیل می‌دهد. برای بلند برداشتن سطح معرفتناکی نورسان و جوانان، بیدار نمودن حس وطندوستی، جلب نمودن به کارهای سازندگی و بنیادکاری در مؤسسه‌های تعلیمی، کالج طبی، گیمنازیا و تشکیلات و اداره‌های حدودی شهر پیوسته چاره‌اندیشی کرده می‌شود. در شهر 16 نفر برندگان استیپندیای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و 30 نفر گیرندگان استیپندیای رئیس شهر تحصیل دارند. من همچون فرزندی دوران صاحب استقلالیت شکر از آن دارم که در دولتی آزاد و آباد عمر به سر میبرم. من غالب چند کرته آزمون جمهوریوی و اشتراکچی فعال دور جمهوریوی آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است می باشم. همزمان
имсол бароям муяссар гашт ки бо гирифтани стипендияи президентӣ ва стипендияи раиси шаҳр шомил гардам. ҷавобан ба ин ғамхориҳои падаронаи пешвои миллат президенти мамлакатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ваъда медиҳам ки муассисамонро бо баҳои хубу аъло хатм намуда чун як мутахассиси олӣ ба халқ миллати маҳбубамон содиқона хизмат карда бошам. дар ҳудуди шаҳри Гулистон 127 иншооти варзишӣ фаъолият дошта, аз ин 52 майдончаи варзишӣ, 6 ҳавзи шиноварӣ, 9 варзишгоҳ ва 26 толори варзишӣ мебошад. варзишгарони шаҳр дар давоми 7 моҳ дар 28 мусобиқаи шаҳрӣ бо гирифтани 685 медал, 9 мусобиқаи вилоятӣ бо гирифтани 41 медал, дар 6 мусобиқаи ҷумҳуриявӣ бо гирифтани 28 медал, чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон 6 медал ва дар 3 мусобиқаи байналмилалӣ бо гирифтани 7 медал мушарраф гардиданд. дар маҷмӯъ варзишгарон давоми 6 моҳи соли ҷорӣ соҳиби 1149 медал гардиданд. миннатдории самимии худ ва аҳли ҷавонони шаҳри Гулистонро барои дастгириҳои ҳамешагии ташаббусҳои созандаи ҷавонон, ҷалби нерӯи созандаи ҷавонон ба равандҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ, оммавигардонӣ варзиш ва тарзи ҳаёти солим, таъмини зиндагии шоиста барои онҳо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонам. имрӯз ҷавонони шаҳри Гулистон бо як рӯҳбаландиву ғайрати тоза дар тамоми соҳаҳои гуногуни хоҷагӣ халқ меҳнати содиқонаву софдилона намуда нақш ва ҳиссаи худро барои пешрафти сатҳи зиндагии мардуми шаҳр гузошта истоданд. дар шаҳри Гулистон ҳифзи сиҳатии аҳолӣ ва фароҳамсозии шароити беҳтари хизматрасонӣ ба беморон низ зери таваҷҷӯҳ қарор дорад. ҳамасола бо афзоиш додани ҳаҷми маблағгузории соҳа, муассисаҳои тандурустии шаҳр таъмиру навсозӣ ва бо таҷҳизоти замонавӣ таъмин карда мешаванд. солимии аҳолӣ асоси пешрафти ҷомеа маҳсуб меёбад. бо назардошти ҳамин кормандони соҳаи тандурустӣ талош мекунанд ки ҳангоми ташхису табобати аҳолӣ хизмати баланд расонанд. маҳз бо дастуру супоришҳо ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳаи тандурустии кишвар сол аз сол рушд ёфта истодааст. дар шаҳри Гулистон 33 адад муассисаҳои тандурустӣ фаъолият менамоянд ки бисёре аз ин муассисаҳо дар давраи соҳибистиқлолии кишвар бунёд ва барқарор карда шуданд. ҳамаи муассисаҳои тандурустӣ бо таҷҳизотҳои аввалин дараҷаи тиббӣ таъмин мебошанд. дар соҳаи тандурустии шаҳр 104 нафар табибон, 354 нафар ҳамширагони тиб ба аҳолии шаҳри Гулистон ва аҳолии шаҳру ноҳияҳои ҳамсоя хизмати тиббӣ мерасонанд. давоми солҳои охир бо ҷалби сармояи мустақиму аз тарафи соҳибкорон дар шаҳри Гулистон муассисаҳои тиббӣ мавриди истифода қарор гирифта, барои ташхису табобати аҳолӣ имкониятҳо беҳтар шуданд. дар шаҳр 31 муассисаи тиббӣ аз ҷумла 6 беморхона, 7 маркази саломатӣ, 3 хонаи саломатӣ, маркази ташхисию табобатӣ, маркази давлатии назорати санитарию эпидемиологӣ, бахши безараргардонӣ, 4 осоишгоҳ, 2 маркази солимгардонӣ, маркази тиббии хусусӣ ва 6 маркази махсусгардонидашуда ба аҳолӣ хизмати тиббӣ мерасонанд. теъдоди табибон 101 нафар ва кормандони миёнаи тиб 348 нафар мебошад. таъмиру барқарорсозии муассисаҳои тиббӣ зина ба зина гузаронида шуда, ҳамаи муассисаҳои тандурустӣ бо таҷҳизоти аввалин дараҷаи тиббӣ таъмин мебошанд. айни ҳол дар шаҳру шаҳракҳои шаҳри Гулистон як маркази саломатии шаҳрӣ, 6 маркази саломатии деҳот ва инчун як маркази ташхистобатӣ ба номи Закарияи Розӣ фаъолият мебаранд. дар марказҳои мо айни ҳол ба аҳолӣ 41 табибони гуногун соҳа, инчунин 136 ҳамширагони тиббӣ ба мардум хизматҳои тиббиро гузаронида шуданд. соҳаи фарҳанг низ дар шаҳри Гулистон рӯ ба рушд буда, аҳли фарҳанги шаҳр бо тамоми шароити кору фаъолият таъмин мебошанд. дар шаҳр 29 муассисаи фарҳангӣ амал мекунад. дар доираи ҷашнҳои миллӣ ва нақшаи барномаи сохтмон ва таъмиру тармими муассисаҳои фарҳангии вилояти суғд барои солҳои 2018-2020 як қатор муассисаҳои фарҳангӣ аз таъмир бароварда шуда, дар ин самт тадбирҳо амалӣ карда мешаванд. китобхонаи марказӣ ва бачагона дар бинои бахши фарҳанг ҷойгир буда, 8 китобхона филиалҳо дар ҷамоати шаҳракҳо фаъолият менамоянд. боиси ифтихор аст ки дар даврони истиқлолият бо ҳидоят ва раҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ,
пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон анъанаҳои неки китобдорӣ, бунёди китобхонаҳои нав, нашри силсилаи асарҳои бадеӣ, адабӣ, илмӣ, таърихӣ ҳамаҷониба вусъат ёфтааст. дар китобхонаи системаи марказонидашудаи шаҳри Гулистон ҳамагӣ 20 нафар фаъолият доранд. теъдоди маҳзани китобиамон 107523 теъдодро ташкил медиҳад. дар китобхонаи бачагона бошад зиёда аз 12000 теъдод китобҳо маҳфузанд. хушбахтона баъди ба тасвиб расидани амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллатамон доир ба гузаронидани озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст. дар китобхонаҳои мо хонандагон хеле зиёд гаштаанд. дар 5 соли охир дар шаҳри Гулистон бо иштироки бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла 29 марти соли 2018 биноҳои наву замонавии меҳмонхонаҳо дар осоишгоҳи Баҳористон, 28 июни соли 2018 хати нави технологияи ҷамъияти саҳомии кушодаи қолинҳои Қайроқум, 31 марти соли 2019 боғчаи бачагонаи Парасту ва коргоҳи истеҳсоли арматура, 22 марти соли 2020 ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи аълосифат ва истироҳатгоҳи Суғдиён, 16 октябри соли 2020 4 бинои нав барои парвариши 80 000 сармурғ ва корхонаи бандубасти маҳсулот, 9 феврали соли 2022 Кӯдакистони Бобуна, маркази таҳсилоти иловагӣ ва боғи фарҳангӣ фароғатии Темурмалик мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта дар баробари беҳтаршавии инфраструктураи шаҳр ҳамзамон сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин ва рушди соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ таъмин карда шуд. рушди босуботи тамоми соҳаҳо дар шаҳри Гулистон дар доираи иҷрои дастуру супоришҳо ва татбиқи сиёсати созандаву ободгароёнаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин гардида сатҳу сифати зиндагии мардум ба маротиб беҳтару хубтар шудааст. сокинони шаҳр бо пайгирии ҳадафмандонаи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама самтҳои хоҷагидорӣ ба дастовардҳои назаррас ноил шуда имрӯз бо эҳсоси баланди хештаншиносию ватандӯстӣ дар таъмини суботу оромӣ ва пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзишманди худро мегузоранд.